хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Инак як хабари нав баҳри ҳама тамошобиноне ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд ва баҳри ҳама муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва дар мондагианд. Бештари муҳоҷирон ба мо савол пешкаш мекарданд ки оё рӯзи 10 июл ё ки 15 июл парвозҳо аз ҷониби Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон кушода мешавад ё ин ки не. Аз сабаби ягон ахбороти аниқ ва дақиқ набудан мо дар ҳамин бора ягон маълумот пешкаш накарда будем. Вале имрӯз як қароре аз ҷониби Федератсияи Россия дар ана ҳамин маврид баромад баҳри ҳама шаҳрвандони хориҷӣ ва баҳри ҳама самолётҳои хориҷӣ, бигем аз дигар давлатҳо ҳавопаймоҳое ки ба Федератсияи Россия дохил мешаванд баҳри ана ҳамуно. Имрӯз рӯзи 2 июл аз ҷониби Федератсияи Россия чунин қароре баромад ки то рӯзи 1 август ҳамаи аэропортҳои Федератсияи Россия баста мешаванд. яъне ки аз дохили Федератсияи Россия ё ки ба дохили Федератсияи Россия ягон намуд парвоз ба қайд гирифта намешавад то рӯзи 1 августа. Ва чандин бародаро ба мо суол медоданд, мо ҳамин қадар тавсия медодем ки аз пеши хитон билет харидорӣ накунед, чунки ҳоло ҳеҷ кас намедона ин вазъият кай тинҷ мешававу кай қарор мебироранд границаҳоро мекушоянд ё ки аэропортҳоро. ба ҳамин хотир бародарои азиз, аз пеши хитон бо як бори дига мегӯем билет харидорӣ накунед, чунки ҳозир продлит кардан ана ҳамин баста шудани аэропортҳои Федератсияи Россияра то рӯзи 1 августа ва агар ки баъди 1 август вазъият ки тинҷ шуд, мумкин ки кушода кунанд рейсҳоро, яъне ба ҷумҳурии Тоҷикистон ё ба дигар самтҳои давлатҳои дигар. Ана агар ки вазъият ки бо ҳамихе қарор бигира, мумкин бо продлит кунанд ягон ҳафтаи дига ё ки ягон моҳи дига. Ва ҳамин хотир аз ҳамаи мо шумо ҳамин боис меояд ки дуо кунем худованд тинҷӣ ва амонира тезтар насиби ҳамаи кишварҳо бигардона, насиби ҳамаи мо бигардона, ана ҳамин беморӣ аз саросари рӯи олам дур бигарда ва дунё ба мисли аввала барбигарда. дар ҷа як чиз дигара қайд мекунем бародаро, чандин касо гуфтанд ки ана ҳамин рейсҳои чартерӣ кай ба анҷом мераса. Рейсҳои чартерӣ бародарои азиз аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия то 14 июлай, яъне ки ахирон рейсе ки мешавад 14 июлай, баъди ана ҳамин рейс дига ба аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия парвоз намешавад. яъне ба хотири чӣ? Ба хотире ки Федератсияи Россия қарор бировард то 1 августа ҳамаи парвозҳои хориҷиша манъ кард. Дохил ба Федератсияи Россия парвозҳоша дига роҳ наметиҳанд. Инак бародарои азиз, ҳамин буд хабари имрӯзаи мо дар канали юристиҷей. обуна шудана фаромӯш намекунем. ягон савол боша метавонед дар инстаграм намҷада подписатсия кунед, саволи хитона пешкаш кунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд.